салом дӯстони хуби озодӣ ва хуш омадед ба барномаи сархати рӯйдодҳо. имрӯз 11 январ аз хатар дар роҳҳои Тоҷикистон ва боз як садамаи марбор иттилоъ медиҳем. Ӯзбекистон қоидаи вуруд ба қаламравашро иваз кард. Президенти Қазоқистон мегӯяд сарбозони паймони амнияти дастаҷамӣ нақши худро иҷро намудаву 2 рӯз пас аз ин кишвар мебароянд. Дар сух 2 нафареро боздошт карданд ки ба таҷовуз ва ҳамзистӣ бо духтари 13-сола муттаҳам мешаванд. муаррифии мошинҳои барқӣ дар Душанбе. хабарҳои дигарон низ дорем. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда аз яхбандӣ ва туман дар роҳҳои Тоҷикистон ҳушдор медиҳад. Бар пояи маълумоти Оҷонсии ҳавошиносӣ, ҳамчунин субҳгоҳон дар аксари манотиқи кишвар хатари лағзиши тарма ва резиши санг вуҷуд дорад. таъкид шудааст ки аксаран меғ ва ё туман ҳангоми ҳаракати мошинҳо мушкил эҷод карда эҳтимоли садамаҳоро бештар мекунад. бинобар ин ба ронандагон тавсия дода мешавад ки ҳангоми ҳаракат дар роҳҳои кӯҳӣ эҳтиёткор бошанд, фосиларо байни мошинҳо риоя намуда ҷони худу ҳамроҳонро зери хатар нагузоранд. зимнан дирӯз дар роҳи Нуробод дар пайи садамаи нақлиётӣ 2 мусофир ки зан буданд ҳалок шуда, ронандаи маҷрӯҳ ба бемористон интиқол ёфтааст. ронандаи 32-солаи Opel Vectra аз ӯҳдаи идораи мошин набаромадааст. Президенти Қазоқистон мегӯяд нирӯҳои ҳомии сулҳи созмони паймони амнияти дастаҷамии зери назорати Русия вазифаи худро иҷро намуданд ва беруншавии онҳо баъди 2 рӯз оғоз меёбад. ба қавли раҳбари қазоқ, дар давоми 10 рӯзи оянда ин нирӯҳо ба кишварҳояшон бармегарданд. вазорати умури дохилии Қазоқистон мегӯяд, дар робита ба нооромиҳои ҳафтаи гузашта 9900 касро боздошт намудааст. афзоиши шумораи боздоштшудаҳо замоне эълон шуд ки президенти ин кишвар Қосимҷомарт Тоқаев дар назди аъзои парламент Алихон Исмоиловро ба мақоми сарвазири Қазоқистон пешбарӣ кард. Исмоилови 49 сола дар ҳукумати пешини Қазоқистон мақоми муовини аввали сарвазирро бар уҳда дошт. ҳафтаи гузашта бо оғози нооромиҳо дар гӯшаҳои мухталифи Қазоқистон ки ҳаёти камаш 163 нафарро аз байн бурд, президент Тоқаев ҳукумати ин кишварро ба истеъфо фиристод. Тоқаев эътирозҳоро таҷовузи террористӣ ва кӯшиши табаддулоти давлатӣ номид. эътирозҳои Қазоқистон ибтидои соли равон баъди болоравии бесобиқаи нархи гази моеъ дар вилояти ғарбии Мангистау шурӯъ шуда буданд. сипас Алмато ба маркази бархурдҳо табдил ёфт. бинандагони азиз, тафсилоти рӯйдодҳои ахири Қазоқистонро метавонед дар сомонаи радиои озодӣ зернишони www.ozodi.org бихонед. полиси ахлоқии Толибон дар шаҳри Кобул шиору лавҳаҳо бо ташвиқи пӯшидани ҳиҷоби исломиро овехтааст. муаллифони акси бурқа ва чодари сиёҳро насб намуда навиштаанд ки бар асоси ҳукми шариат зани мусулмон бояд ҳиҷобро риоя намояд. вазорати даъват ва иршоди Толибон мегӯяд, ҳадаф аз ин иқдом ташвиқи занон аст ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бо рӯсарӣ ҳозир шаванд. сухангӯи вазорати даъват ва иршоди Толибон ба радиои озодӣ гуфтааст ки сарфи назар аз насби лавҳаҳо ин ҷунбиши исломӣ занонро ба пӯшидани ҳиҷоби исломӣ маҷбур намекунад. ба қавли ин манбаъ, лавҳаҳо бо ҳадафи тарғиби занон овехта шуданд. вале як ида занони афғон аз ин лавҳаҳо ба ғазаб омада мегӯянд ки пӯшидани чодари сиёҳ дар Эрон роиҷ буда ба фарҳанги Афғонистон хос нест. ӯзбекистон бинобар ошкор шудани вируси омикрон қоидаҳои вуруд ба ин кишварро тағйир медиҳад. тибқи қарори комиссияи ҷумҳуриявии мубориза бо коронавирус аз 15 январ шаҳрвандони хориҷӣ аз ҷумла тоҷикистонёне ки ба Ӯзбекистон сафар мекунанд бояд натиҷаи ПЦР-тести манфиеро дошта бошанд ки на дертар аз 48 соат то расидан ба Ӯзбекистон дода шудааст. то ба ҳол ин моҳлат 72 соат буд. дар сурати надоштани ПЦР-тест супурдани экспресс-тест дар фурудгоҳ, вокзал ва гузаргоҳҳои марзӣ талаб карда мешавад. вазорати тандурустии Ӯзбекистон хабар дод ки рӯзи 7 январ дар шаҳрванде ки аз хориҷ омада буд, нави омикрони коронавирус ошкор шуд. шумо сархати рӯйдодҳоро тамошо доред. дар вилояти Суғ 2 нафареро боздошт карданд ки ба таҷовуз ва ҳамзистӣ бо ноболиғи 13 сола муттаҳам мешаванд.
вазирати корҳои дохилӣ мегӯяд, яке аз гумонбарон падарандари 31 солаи духтари ноболиғ мебошад, ки моҳи декабри соли 2020 ба ӯ дастдарозӣ кардааст. Нафари муттаҳами дигар, ки 34 сол дорад, муддати 3 моҳи соли гузашта бо ҷабрдидаи ноболиғ ҳамзистӣ намудааст. мақомоти ҳифзи ҳуқуқ мегӯянд, дар натиҷа духтари 13 сола ҳомиладор шуда исқоти ҳамл кардааст. нисбати ҳарду боздоштшуда барои таҷовуз ба номус парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуда, ба онҳо ҳабси 1 умрӣ таҳдид мекунад. вазирати корҳои дохилии тоҷикистон мегӯяд, тарабхонаи Якасарой дар душанбе ба сабаби беназорат гузоштани кондитсионер сӯхтааст. ҳодиса рӯзи 7 январ рух дода буд. мақомот мегӯянд, тақрибан ба маблағи 7 миллион сомонӣ молу маҳсулотро аз сӯхтан наҷот доданд, вале зиёни расидаро нагуфтанд. таҳқиқи ҳодиса аз ҷониби гурӯҳи корӣ идома дорад. тарабхонаи Якасарой соли пеш мавриди истифода қарор дода шуд ва аз бузургтарину гаронтарин толори баргузории маросими аросӣ дар пойтахти Тоҷикистон ба шумор меравад. дар душанбе нахустин таксиҳои барқӣ ва ё электромобилро муаррифӣ карданд. ин мошинҳо бо ташаббуси шаҳрдорӣ ва ширкати Як таксӣ ба кишвар ворид карда шуданд. намояндагони ширкат мегӯянд, дар айни замон ба муштариён 20 электромобил хизмат хоҳад расонд. дар ояндаи наздик воридоти тақрибан бо 100 адади чунин мошинҳо дар назар гирифта шудааст. мошинҳои барқӣ аз чин оварда мешаванд ва дар муддати ним соат нерӯ гирифтаву метавонанд 300 километр масофаро тай кунанд. ба қавли Фирдавс Саидзода, муовини раиси шаҳри Душанбе, истифодаи мошинҳои барқӣ ва троллейбусҳо на танҳо аз нигоҳи иқтисодӣ, балки аз ҷиҳати экологӣ судманд аст. Саидзода афзуд, дар доираи тарҳи шаҳри сабз аз Душанбе 104 адад троллейбуси бесим харидорӣ намуда, ба таври санҷишӣ чанд автобуси барқӣ низ рафтуомад доранд. саршумори аҳолии Тоҷикистон дар як соли гузашта 1,8% зиёд шуда ба 9 миллиону 800 ҳазор нафар расидааст. интизор меравад, ки теъдоди тоҷикон то шурӯи соли оянда ба 10 миллион баробар шавад. бино ба иттилои ниҳодҳои марбута, айни замон тӯли умри сокинони Тоҷикистон ба ҳисоби миёна 75 солро ташкил медиҳад. ба гуфтаи мақомот, фавти шаҳрвандон 40%, марги модарон ҳангоми таваллуд 73% ва маргу мири кӯдакони то 5 сола 85% кам шудааст. Тоҷикистон дар фазои кишварҳои пасошӯравӣ аз рӯи шумораи таваллуди аҳолӣ дар ҷои аввал мондааст, вале дар солҳои ахир рушди аҳолӣ аз 2,5% ба 2% коҳиш ёфтааст. дар гузашта коршиносон яке аз далелҳои серфарзандии хонаводаҳоро дар он дониста буданд, ки вақте давлат наметавонад вазифаҳои иҷтимоии худро иҷро кунад, фарзандон ягона кафили таъмини шароити молиявӣ дар давраи пирӣ мебошанд. тибқи нақша дар 5 соли оянда Тоҷикистон беш аз 1000 километр роҳи мошингард бунёд мекунад. ҳамчунин то соли 2026 сохтмони 53 пул, 7 нақб ва 5 долони зидди тармавӣ дар назар аст, ки аксарияти онҳо аҳамияти байналмилалӣ доранд. тибқи иттилои ниҳодҳои марбута, феълан дар бахши нақлиёт татбиқи 13 тарҳи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи умумии беш аз 11 миллиард сомонӣ идома дорад. дар соли гузашта иҷрои тарҳҳои аз ҷумла бунёд ва барқарорсозии роҳҳои мошингарди оби гарм Нуробод, Душанбе Бухтар, Қалаи Хумванҷ оғоз гардид. 70% роҳҳои Тоҷикистон аз минтақаҳои кӯҳӣ мегузаранд. бахусус дар мавсими боронӣ ва сармо бо фаромадани селу тарма онҳо зуд вайрон мешаванд. аммо офатҳои табиӣ сабаби ягонаи валангор шудани роҳҳо нест. баъзан роҳҳо бинобар бесифат сохтанашон то муҳлати истифода намепоянд. кам ҳолатҳое мешавад, ки мақомот бесифат сохтани роҳҳоро эътироф кунанд. ду нафар аз ҷавононе, ки дар таркиши оби шифобахши шаҳри Ваҳдат 90% баданашон сӯхта буд, охири ҳафтаи гузашта дар беморхонаи рақами 3 шаҳри Душанбе фавтиданд. ҳалокшудаҳо 27 сол дошта, ҳарду сокини пойтахт мебошанд. вазъи 4 нафари дигар, ки аз 26 то 46 сол доранд ва дар ин таркиш маҷрӯҳ гардиданд, вазнин арзёбӣ мешавад. бадани онҳо ҳам беш аз 90% сӯхтааст. қаблан Кумитаи ҳолатҳои фавқулода хабар дода буд, ки таркиш дар оби шифобахш шаби 3 январи имсол рух дод. мақомот мегӯянд, ҳанӯз сабаби таркиш маълум нест, аммо ташхис рӯзи 5 январ нишон додааст, ки дар таркиби оби табобатгоҳ гази пропан мавҷуд аст.
بینندگان عزیز، اکنون برای شما عید قربی اسعار خارجی در تاجیکستان معلومات می‌دهم. امروز 11 ینور بانک ملی $1.11 درهم ارزش دارد، معین کرده است و €1 $12.78 درهم تعیین شده است. نرخ روبل روسی نسبت دیروز 90 درهم بلندتر رفته، امروز 1000 روبل $150.40 درهم میباشد. دوستان مهربان، با همین نشر نوبتی سرخط رویدادها را به پایان میبرم. تشکر میگویم که پیوسته با ما همراه و همکار هستید. من با شما خیر و خوشنام میکنم و در برنامه اخباری آزادی دیگر بار در خدمت شما قرار میگیرم. عزیزان، روزی خوب داشته باشید.